нархи мошин дар Қайроқум, бузургтарин мошинбозори Тоҷикистон, дар вилояти Суғд поин рафтааст. ба Тоҷикистон умдатан мошинҳои дасти дуввум дохил мешаванд. дар Қайроқум аз мошинҳои кӯҳнаи сохти шӯравӣ то муосирро метавон пайдо кард. бештар мошинҳои истеҳсоли Олмон ва Кореяи Ҷанубӣ ба маърази фурӯш гузошта шуданд. тахминан где-то 15% самин ҳамхел пас шудагӣ фоиз бигӯем. Ана Opel Zafira солаш 99 евро 4 газорат 1.8 мотор рангаш кристалл 37000 каросан савдо каросан олин надодаст. харидорон мегӯянд баҳорон қиссаи сокинони оддии кишвар ки умдатан дар муҳоҷирати кории Русия ва заминкорӣ дар ватан пул меёбанд холӣ мешавад. нархи мошин ҳам пасттар мегардад. вале касе аз басташавии роҳҳову коҳиши интиқоли мошин ба Тоҷикистон бо таъсири хатари коронавирус суҳбат намекунад. дар ҳоли ҳозир бозор пури мошин аст. далер сокини ноҳияи Ғафуровшод аст. ӯ барои кор дар замин мошини хурди боркаши лабу истеҳсоли Кореяи Ҷанубиро ба нархи 39,500 сомонӣ харид. ба хатари паҳншавии вируси нав дар кишварҳои ҳамсоя боз ҳам поин рафтани нархҳо аз эҳтимол дур намемонанд.